Номрои WhatsApp мо плюс 968 204 81 10. Дар WhatsApp бинавис салом, любой маълумота меёд. Любой карта Тоҷикистона дорем, любой гапо маълумота аз WhatsApp мегирем. Салом алейкум, шери нароб. Мо ина Варзоб дар расидем, шоҳоҷозаро бурисем, тарафи Ленинобод раҳ даем. Мо дар роҳи сафед зинда бошем, нигоҳ насибтон кунам. Ина Варзоб. Эсен насибтон кунам, шербачако, айнӣ мерем, худо хоҳад. Аз номи ҳамин хонавода барои ҳамин қалам ранга кардани умдиратон мо ҳамин якта қушқорча ба шумо ҳадия мекунем. Кунти Махчо мерем, шербачако, то Махчоро қариб 500 километр аст, медонед? Омаданд соҳибои мошин, ки мошинро қабул кунанд ба як хирсандӣ. Бардори азиз, шумо дам насиб кунам хеле рӯзои хирсандӣ. Бовар ки миннатдорм ай ҳамаи шумо, ай ҳамаи шумо миннатдорм, бардор, ки қадр карда, мақсад просто барои хирсандӣ мо омадем. Бачако да гуфтанем, ки бачако вообще рӯ афтода нашен. Якамаш дуюмаш, ки бачаҳои ғариб, иншолло, ки наи насиби мо гашт, бо наиш насиби ягонтаи шумо мегардан, иншоллоҳу раҳмон. Худованд худаш, ҳаракат кунен, билета бигирен, лайка бизанед. Салом алайкум ҳама каса, ромадан баровар канали Беҳрӯз Тижда. Якта лайки, якта класс, якта поделиться, шербача маро упоминать ка. Дар бозӣ дута хонаи шербачако, 40 дона мошини хеле бомбагиаш. Касе ки бисёр комментар меза, поделиться мекунад, лайк мезанад, 50 телефон барояшон подарка бо конвертои пулия. Шербачако, номерои WhatsApp мо 885 80 80 80. Билетni ol, kvartirani yut, moshinni yut, просто hayotni boshqa qil. Yurasan baqa maqa chaqa paqa. Biletni ol, sherbacha. Chekingni WhatsAppga yuborasiz, ismingni yozasiz, ko'zingni qisib turasiz, biletingiz keladi. Обязательно. Ҳамин мошинчаро бизан, ранги ман хеле шаҳбача шида, ҳайкада бигап. Ай кадом ноҳия мешен, тай комментари бинависен, ки ман ҳам фалон ноҳия мешам. Лайки ки ҷое ки бисёр гира, комментари ки ҷое бисёр бигира, шербачако, ҳамун ҷа рафта хайр мекунем ё ягон копрук боша, мақсад ҳамура соз мекунем. Дар номи кияй? Дар номи хидмая Беҳрӯз Аминов Беҳрӯз. Ҳоли документ яксола, ҳама чиз қонун қоидаш кати, ҳама шербачако мошина ай хидмат. Фикр накунед, ман просто так намеёрам мошина дар бозӣ съёмка кунам, барон соҳиб шуда, мақсад битеми хеле гап нест, шербачако. Буну ютаска просто зиндагӣ башқа bo'ladi, ҳаёт башқа bo'ladi, ҳаммasi бомба bo'lib ketadi. Чишмакош мекиша, не, чишмакош мекиша, таёқ не. И духтаракорам мекиша, бачакорам мекиша. И хеле мошини простой нест, шербачако. Салом алейкум, салом алейкум, бародарои азиз, апаву хоҳаро, падару модаро, бародарои азиз. Имрӯз фурсати он раст, ки хирсандеми бародарода якҷоя шуда хирсанд шавед ҳама каса, барое ки ай бозии 40 мошинам, яъне шоҳҷоизара, шоҳҷоизаи бозима ҳамин ака зад ба ду билет тарафи, яъне Ленинобод. Куҷо буд? Мастчоҳ. Мардуми Мастчоҳ зиндаву сарбаланд бошед. Бояд бародарон пурра мепурсум, мақсад ай киҷоа чӣ хела пурра маълумот бо мегирен, бо ҳамсоя ки доранд ку ҳамсоя бошен, классакора бизанед, хирсан шен баробарем ако. Салом алейкум, акаҷон. Соза, акаҷон, ма хубӣ? Чӣ ном дор, акаҷон? Фаридун. Хуб, барои бародарои азиз навози гуфтам, ки ай куҷо чиям, як борга мепурсим, ай куҷо мешен? Ай ноҳияи Мастчоҳ, деҳа, деҳаи Шенаро. Зинда бошед. Ин мошина ки зада, акаҷон? Ай куҷо билет гирифтан, чӣ хел кардам? Европа, Европа. Чанд та мошина? Ду та билет, ду та билет. Чанд сом тоҷикӣ мешавад? 27 сомон. 27 сомон тоҷикӣ 570. Насибаш кана, шербачада насибаш кана. Ина бо билетошам дар инҷа ҳаста. Билетошам рӯи тарига ина. Метова? Ина. Ду та билет. Боз старти боиза буд ту. Хуб, акаҷон, рӯзои нағз ай мошина ки мошина вақти модираш хитон ай мекунӣ. Шота бин ку ба номи кияй? Шота бин ку ба номи хитон ай, ба номи кияй аввала бо бинем. На бор бинем. Шурӯъ шота бин, шота тараф бин. Хон. Зода Фаридун Рубӣ. Туғри? Ина. Ина карчукои симни туш. Хулоса ина кали туш. Ҳамин барои бародарои ғариб, бародарои тоҷикон, касе ки билет мехара, касе ки дастгирӣ мекунад, касе ки бурд накарда, мумкин ҳамсоятонро гирифтагиам билет бурд карда гирифта, шумо бурд карда. Чӣ гуфтани ҳамсоя дар мардуми ғариба? Салом алейкум, шери нароб. Мо ина Варзоб дар расидем, шоҳоҷозаро бурдем тарафи Ленинобод, раҳ даем. Мо дар роҳи сафед зинда бошем, нигоҳ кунед, насибтон кунад. Ина Варзоб. Эсен, насибтон кунад, шербачако, айнӣ мерем, худо хоҳа, раҳ даем. Иншолло ҷои интересныйра нишонтон метиҳем. Ҳама мошинои сабз сафедак. Насибтон кунам хел рӯзҳои хурсандӣ. Иншолло ки акада насиб кардагӣ будай ин мошин, худо хоҳа бурда меспорем. Иншолло видеоро бо дар консерт тамошо кунед. Иншолло ки бародарон мақсад ки бо дар Инстаграм, Телеграм ва Ютуб полный видео мебурам. Мошино куҷо рафтан, Майбах куҷо рафта, иш куҷо рафт, Опела куҷо рафт, ҳамаша хабардор мешавем, шербачако. Варзоб даему ҳозир нав акина Варзоб дар расидем. Хулоса тарафи, яъне Ленинобод, тарафи Хуҷанд, тарафи Айнӣ, хулоса ҳамун суда. Хулоса классакура бизанед, дастгирӣ кунед. Ҳам хеле мошинчаҳои бомба бомба шумо дар насиб кунад, шербачако. Фақат хирсанд бошен баробари ҳамин бародарое ки насибшон мешавад. Ҳам хел мошиное ки беҳтарин беҳтаринам мезананд, зиндагишон дига хел мешавад. Шуморо ҳам, шербачако, зиндагитонро дига хел кунед, ждать накунед, билета бигирен. Исме ака. Isme. Isme. Koy sede. Isme jiyan. Isme. Isme. Yo оператору яъни бесте. Салом алейкум. Муборак шава, муборак шава, беҳтарин. Салом алейкум як бори дигар. Ҳазор раҳмат. Нигоҳ кунед, мардуми Мастчои кӯҳи ҳаҷ, а? Айни. Ноҳияи Айни. Мастчои куҷо? Ноҳияи Айни, деҳаи Фатмер. Фатмер. Мардуми Айни зинда бошед, муборак шаванд. Хурсандӣ ҳамаи мардум. Хуб, чанд та билет доштам? Ҳафт дона билет кардем. Мардуми Мастчо. Айни, Айни, Айни. Иҷа уҷа мерем, мошинаро меспорем, та уҷа муварфием, хеле аёл мебурояд. Ина, хуб, мошин дар номи ки бояд мешид, ка бубинем? Киай? Як бор хабар гир аввал. Иҷа барои ки мошина шумо қабул мекунед, шумо ҷавобгӯ ҳастед, шумо ҳастед. Бобо дуо метиҳад. Шумо, шумо ки мешан акамда? Ман ҷиянам. Ай бара. Ҷиянат мешина? Ира ки дага мошина кадом? Ягон баландӣ Номуш чия? Ҷой унав дудар. Зинда бошед. Резван, дур кун камтар. Кушод кун. Тоғри ҳама. Камтар, камтар. Сразу брой. بلند کنند در جواب مسافر جای سربلند بکنه دویم پیسه کارو کرد خود برای عطا کنه. Ин акаҷон, рӯзои нағз кунед. Мардуми ғариб бо чӣ сухан карданед? Ҳамон рӯзи худаш бо хабар бешта худи ман ман табрик кардам он мошини бурдагия муродсолеҳ. Шуд. Аввала шумо ба раҳмат, саломат бошед. Шумо аз ҳама қиёбои дур хеста, аз кулли қурбон барои шумо як саломатӣ, умри дароз, вақти корҳо зиёд. Ана ҳама ҳам ҳар яке соҳиби ҳамин хуш шоҳзода шуда, ҳама аз ҷумла барои ҳамин қисм бина. Ки як адад шумо гирифта бошед. Бачаҳое ки ин мошин ба сангузорӣ кардагиам ҳамеша розӣ шаванд, саломат бошанд. Мо худо хоҳад ягон ки дигар шоям ба насиб кунад. Камбидам намешавад. Хидмат кард он дига шумо. Ҳазор раҳмат. Ҳазор раҳмат. Бачаҳо нигоҳ кунед. Раҳои акамшон хишон гуфтам бобиҷона. Раҳои бобиҷон шон раҳошон мақсад хеле хеле будай, яъне ҳар мошина омода наметонад. Ҳар мошин наметонад. Барам бобиҷон гуфта ки ҳаме ки омад ҳамиҷа аз даш мошин мошини чот ки. Шофёри номдори ҳамин ноҳияи Айнӣ. Як бора номтон чӣ буд бобиҷон? Бобои Ҳасан. Бобои Ҳоҷи Ҳасан. Касе ки дар ҳаматон дуо кардестед. Иншоаллоҳ. Ай дасти Оқиба. Беҳтарин. Дена тоқи мемонад, пешони рафтагӣ буд маҳкам шуд. Ана. Ҳоҷӣ мешавад. Омин. Ба ҳама. Ҳазор раҳмат. Муборак шавад. Раҳмат. Шумо муборак шавад. Муборак шавад. Ҳаматон раҳмат. Раҳмат. Марҳамат. Ҳама як пеш мошина як. Аз номи ҳамин хонавода, аз номи хонавода барои ҳамин қилам ранг кардем, бароятон мо ҳамин якта қушқорча ба шумо ҳадия мекунем, ки ҳамин субҳ бо гашту саҳар саломат равед. Саломат, саломат. Хайрш мекунем, меравад. Мешавад хелама? Шукри Худо, чӣ коре кунед, мо ҳама шумо розӣ бошад, мо розӣ. Ҳами барача иншолло ки то Қурғонтепа брава. Иншолло ки нағзиш ҳамин ки нағзиш росташ ҳамин бо инҷо кӯҳистон ки ҳаст, алафҳои тоза мехӯрад, чизҳои тоза мехӯрад, калорияш баландтар, витаминош нақстар. Барои ҳамин ин бурда ҳамин хайрам кунед, ки бо дар куҷа худтонам ширик шавед. Раҳмат, раҳмат. Раҳмат. Ғариб ина кадом бо як гӯспанд дига бо чарпон қайд, иншолло ки бозӣ мешем, насиб кунад. Бо як гӯспанди дига подарка барои мардуми ғариб, барои мардум хайр мекунем иншолло. Ҳазор раҳмат, камакадом рӯзои нақл хайр кунам мошина. Ина бо дурунда ина имзои чира гирифта. Любой мошина ки мо супордем бародарам, ҳам кадом мошина ки супордем, ҳамон забонхатша мегирем, ая касе ки боша мегирем. Искандарҷо. Забонхатшо гирифтесем. Искандар. Ягон банда ин мошини хидмати ман то фарзандони мо ки дар ин муҳоҷират ҳастанд, барои ҳамин худо рафиқатан оилаашон ба худованд ки ҳар меҳмоно ба илоҳим шеш борашо кард, иқболашо баланд кунад. Худои худованд доим сарбаланд бошанд, ҳамин хизмати макаригиро дар ин бачакашо тозир кунад. Раҳмдикиҳо. Салому алайкум, бародари азиз, салому алайкум, мардуми Ютуб, мардуми Инстаграм, мардуми Тикток, ҳама каса хуш омадем ба канали Бомбай. Мо шербачако мерем мошин супорӣ. Хуб, ина бародар ма рафта доред. И ҳоз акаҷон соҳиби шоз омада, значит меспорем. Ҳаста охири мақсад рақами 16. Анон кадагим боз меем меспорем ша шербача. И охири рақам. Салому алайкум. Биё, ина гап мезанем. Акаҷон, номтон чиай? Умед. Умед, а? Ай куҷо мешавад, акаҷон? Душанбе. Ай Душанбе. Хуб, ай ҳамин бозии ма чандта билет доштӣ ва ки билет доштӣ худат? Ударам билет гирифтагӣ. Ай Москва. Ду билет гирифтагӣ. Шербача ду билет гати, яъне опера задан, а? Кор кардиста микрофон. Хош, ила хатла гап зана акаҷон, ман иҷоза монам. Ҳамин мошино чӣ хел, акаҷон? Ба чӣ хеле ки ман гуфтам, нарх навои ки ҳамин стоимость ай дар каналам нормальный мошин, чёткий мошина. Мешавад. Нормально мешавад. Ҳамин Ду билет ака 100 фоиза. Такси мезани, зиндагӣ рафтан мегирад. Ина. И ха акаҷон, иш кока паспортона одам мехоҳад қабул мекунад, и иҷа имзоотон хулоса ҳам аст, 100% медави, мошина қабул карде, на мақсад 100%. Хуб, ина як бор бин, дар номи ки ҳай мекунам мерава мошина? Дар номи ҳамин. Ман худам ай мекунам. Муборак мешавад. Зинда бошӣ, ду билет катия. О, ду билет. Бачако. Ин адесам ду билет кати, ош шава. Ин насиб ай ира мезани ё ки шоҳ ҷоиза мезани, бачам ба як билет ҳам боша метиҳам, ош шава. Бачаҳо чӣ гуфтани? Бар барои бозии мо масалан мошино чӣ карданд? Мошин Мошино созан 100 фоизан, 100 бигиред, риск кунед. Ду билет ина задай. Худо нигаҳбон, акадони ман рӯзо ай кунӣ. Биё, мо дальше мерем. Зинда бошем. Салом алайкум. Тоза акаҷон, хубӣ, саломатӣ, хубай? Хуб, акаҷон, номтон чиай? Нурулло. Ай канали мо чандта билет доштӣ ва ай куҷо мешавед? Ай Душанбе. Баландтар. Боша. Мошинча чӣ хелай? Хошони документош ина дар ном кардагӣ, таиш копия паспорт қабул кардагитон. Имзо имзотон ҳамаш ҳаст, инамҷа ҳамаш масалан санада чи ҳам ҳамаш пурай қабул кардагием. Ина Опели рақами 11, ҳа? Мошини чанд буд? 11. Хеле масалан мекунӣ, акаҷон ма. Биё, як бор нишон шумода. Ина дарош, ҳа? Маҳкам меша чёткий. Маҳкам меша чёткий, ҳам хелас ака. Чӣ хела мошин? Мошин чӣ хела ина? Ина дарои ақибаш. Маҳкам меша. Маҳкам меша, чётки задорош нормально, ам чи чай. Масалан, мошини хели ягон қачақ мачақ нест, да, мошин. Ҳамин хел аст? Мошин саз. Ина бардорам, мошине ки чётки нами ата ина қабул гирифтан, Опели рақами 11 ина. Ина акаҷони ман, номтон чия гуфтем? Ака Нуруллоҷон. Хуб, ина бибин, мошин дар номи киай? Мошин. Қабул мекунӣ мошин 100%, ягон претензия, ягон гап, ягон чи нестай. Довольный? Ина подписчико. Ҳами ба худо ки ами пуле ки мегирен ай мошино, мошина мегирен, довольный ҳасти ай ман. Ина шербачако, соҳиби одаме ки бурдаги ай мошина, 100% мошин нишон додем, бо гир дар парошам нишон додем шербачако ки мошин. Масалан, ки фикр накунед ки ман мошиное ки масалан мегум нарх набоша шумода, ман мошиное ки мумкин қиматира нарх набоша пас мегум, мо ки мошинои арзона нарх набоша масалан қиматтар мегум. Не. Нарх навои ҳам бозор катия. Чанд сум ки бозор дастай. Акаҷон, рӯзои нағз ҳай кунед. Ҳами ҳай кунед, ҳами ҳай ки такси бидам бигард, ҳами маъқул нашид, ҳами пуле ки ман мегум ку, ҳами пул ки абрана бо мехарам нарх навои бозор катия. Қабулай? Розӣ ҳастӣ? Худо нигаҳбон акаҷон. Рӯзои як бор номтон чӣ буд? Нурулло. Ай Душанбе ра куҷо гуфтем? Ленинскию Душанбе байн нешта. Худо нигаҳбон бош акаҷони ман. Рӯзои нағз ҳай кунед. Иншоалло бо дарси мо бирем. Хуб, салом алейкум акаҷон. Тоҷ акаҷон, хубӣ? Номтон чи акаҷон? Ном Насриддин. Насриддин. Ай бози мо чанд та билет доштӣ ва ай куҷо мешӣ? Ай бози шумо ака 4 билет доштам. 4 та билет. Ман худам айнои Қубодиён. Қубодиён. Шернари Қубодиён ба пеш. Ба пеш 16 16 ба пеш билет диди. Мошина чӣ қадар куи чиё документош? Мошина васада. А, чӣ ҳозир месупорагар дар Такси. Хай накара мошинаш такси омада дар документош. Боз бо биёя ва қабул шуда масалан ёд чӣ бача. Ман мошиное ки масалан документ мекунам мегум ку дер мешава, сабр кунем. Хай ки ҳами хела иқа мошина документ мекунем, ис мекунем, ус мекунем дер мешава. Барои ҳамин акам иншоалло ки тайёр мешава. Меси мешава. Мошин чӣ хела мошина қабул кардӣ? Нормально, 100%. Чоткай. Акара чиша гирифтаги на? Хай аҷои қати чӣ мегирем? Қача қати мошина масалан документша мегирем, 100% қабул. Чанд та билет дошта қабулен ай куҷош мешава бурга эълон карда ҷон? Ман 4 билет доштам айнои Қубодиён. Чанд сум буд билето? Билето 11 сомон 50 дирам. 50 дирам. Ай бози мо довольный ҳаст ака? Довольный. Мошина нормальный ай? Мошина нормал ҳама саде. Зинда бош, шернари Қабодиён ба пеш. Биё, мо 16 16 билет бигӣ. Шаймон мешава. Гап нест акаҷон. Худо нигаҳбон, мо дальше рафтем. Хуб, салом алейкум акаҷон. Худо акаҷон, хубин? Хуб, ку микрофончаро биқапенед, баланд баланд гап занед. Номтон чи акаҷон? Ай куҷо мешин? Калхозобод. Шербача Калхозобод ина билет мегирем, намебурем. Ина буридан. Чанд та билет дошт акаҷон? 7 дона билет, яъне 11 сомону 50 дирама буда. Мошинча чӣ хел акаҷон? Хай, ҳами ҳай карда бигарди, ҳами гуфтем чӣ хеле ваъда кардам дар ҳамон ҳай паспортон, ҳай Опели рақами чанд буд? 12 ҳа ина. Забонхат ҳамаш масалан чӣ мегӯям, қабул кардем таги копияи паспортош, ҳамаи мошина ки месупорем мо ҳамаш чи ҳастай. Хуб, ина бин, мо Опел аст, намун кай? Нормальный. Ҳами довольный, ай ма довольный. Чӣ хеле ки ма абиша рубл ҳам қабул мекардам. Хай, ҳо насибам шуд. Агар ки ман бикунем, агар ин Опелоро гуфтам, агар ки масалан 50 ҳазора монум, баъд як одам бурд мекунад. Масалан бо арзон арзон мондум, ду одам бурд. Агар ки ман ҳами ҳар душа як та када, як та Опел мемондум, ки се таша як та када мемондум, ӯ акам намезад. Баъд мегуфт шернари Қабодиён 16 16 зиқ мешид, билет нагирем мегуфт. Баъд ин ҳол бурда ки 16 16 билета бигирем мега. Ина хирсанда ака, не ака? Биге 16 16 ман тра гуфтум ку мезанад ман билето. Зинда бошед. Ай риск не бигирем. Ай най май бих бигирам, ай мо фичи. Мерседес об гирам, каме ки зурш мераса чанде гирифтам. Зинда бошед. Ай риск менам да. Рӯзои нағз ака кардем, мо дальше рафтем. Биё. Худо нигаҳбон. Ту ишам ишам куҷо буд? Ака бобоҷон? Тарафи Ленинобод, да? Хуб. Бародар аз ман Якуб. Иш ай Ленинобод дай, ҳоли иам раҳ омадестай. Ака ҳоли ай Кемри буд, дертар омад, барам дертар супоридесем. Ха ишам оз биё, ишам месупорем. Забонхат ҳол гирифтагӣ нестем. Биё забонхатша мегирем, месупорем. Ҳар як мошине ки мо месупорем, забонхатша хулоса мегирем, баъд месупорем шуда. Хуб, салом алейкум. Сози акаҷон, хубӣ? Ира биқаб микрофона, хушрока биқабу. Номтон чиай? Ай куҷо мешин? Мақсад ки ба чанд билет ай канали мо задем? Ном Наҷибло, ба 20 билет задагим, айнояи Хуросон. Айнояи Хуросон. Шерои нари Хуросон. Ба пеш. Хирден рафтем ва фақат Хуросон мерам, мегӯем мо намезанем, мо намезанем. Шербача бозӣ гузаштам Кемри зада буданд. Ин ака аи бозӣ шерои Хуросон Мерседес задам. Ба чанд билет гуфтем? 20 билет. Насибтон чизе ки бошад дар дасти ман нест шербача, дар дасти тақдиртон шербачако. Касе ки билет мегира, ошно мешавад. Бигирен ин ака ба 20 билет задай Мерседес. Мерседес чӣ хел акаҷон? Созай. Ха ин паспорт китай. Мерседес сечка яъни ду. Ду буд, на ду. Инаи ку бинем дар номи киай? Ина шербачако объем кардаги мақсад амон забонхат гирифтаги, на? О, ина забонхата гирифтаги. Любой мошин мо забонхатша мегирем ки кадом мошин мақсад ина. Мерседес оша шава барои бардорои ғариб ва бардорои Хуросоне ки бовар надорам мадам мегӯянд чо ай ҳама ҷо мебура, ай Хуросон намебура гуфта фақат Бигирем мара бачаҳо мехӯрам. Ноумед нашавед, мешаванд. Шумо ҳам боварӣ надоштем, ин аз зада. Ҳамаш насибу тақдирам. Ноумед нашавед, гирифтан бигирем. Шумо ҳам иншоалло меяр ранг мебурем ки мошин қабул мекунем. Ноумед нашавед. Офтон шава. Худо нигаҳбон дест на шерои Хуросон. Бичаспен. Дигар мара хеле нахӯрем, ман накунем. Э ма чо намебурум. Бибурин, ғайра кунем. Худо нигаҳбон ака рӯзои нағза ҳай кунӣ. Боя борга мошинча чӣ хеле охи Мерседес чӣ хеле? Созай. Боши, бош ака, мо дальше рафтам. Салом алейкум тағоҷон. Сози тағоҷон, хубӣ? Ин микрофонака биқапену ай куҷо мешан тағоҷон номтон чи ай? Шеронари Панҷакент, Хуҷанд, а? Панҷакент Ленобод, Полли, Суғд, вилояти Суғд, Панҷакент. Кадом деҳа ва шаҳри Панҷакент, мардуми Панҷакент. Чанд та билет доштем акаҷон ма? Масалан чӣ хел задем? 10 та билет ки задагия? Ки? Ҷиан. Замон хутонай, хай забонхат бо ай ду нафар вақти забонхат гирифтагиам. Барои ки аго ай соҳиби барои WhatsApp ки як бор бинед дар номи кия, як бор бинед. Туғрия ина ина ишта ишта ишта. О, хуб бинем. Худатон? Ҳа, ҷияно. Ба ира чӣ кара карда мерид? А, шумо қабул кардем ва меяд. Хайр ина. Ина бародар аз ман Раҷаб Ҳусейн мақсад, ака Раҷаб Ҳусейн, шербача. Бичасп бо даст дастгирӣ кар. Ина тағора рӯй кардӣ, ҳоли тағора рӯй кардӣ, саргардон кардӣ, омада мақсад бо худол пагам биёй ба мошин ҳай карда мери. Як гӯспанд бар хонашта мон, як бизана шарган карда қатъи ҷианако, не тағоҷон? Ҳама каса кунем чӣ? Ҳама каса хай бикунем бозур мешавад. Ин акаҷон рӯзои нағза ҳай кунем. Як бор мардуми ҳамин ғариб яку як дотен. Дидам ҳаматон касми коротон баракат, ҳаматон чӣ ният доштед мақсадтон дарасен ҷанака. Ин ҳамин чизе ки ҳамин рӯз насиб кард дар ҷани мо. Хайр раҳмат шумо да. Ту бардора ин мошино ҳамаш иншоалло ки мебарам. Ко ҳамаш ҳай мекунан дури мошино шиштагиам. Ҳамаш ҳай мекунан шиппи када меран хонашон, ошкор шава. Не, ко ҳамаш шиштагиам масалан ин ака. Хуб. И лаванги буд ё ки бимги кадом? А, лаванги? Салом алейкум акаҷон, ҳол бес бугу. Соз акаҷон, хубӣ? И дар куҷо микрофон хаб? Дар куҷо будӣ дер кардӣ? Хона дар ҷо. Ай куҷо меша акаҷон? Ай ди ай Ленобод омадан шаҳри Бухтар дертар меояд. Чо кардӣ ака? Ин хода монда ака. Хуб, номтон чи акаҷон? Микрофон. Номи ман Сайфиддин. Сайфиддин, чанд билет доштед? Ай куҷои Бухтар мешед? 20 та билет доштем. 20 та. Ай куҷои Бухтар мешед? Кӯчаи Баҳор. Ай кӯчаи Баҳор, шеран кӯчаи Баҳор ба пеш лайкни босин гуфта, я? Бизанед. Ҳам хеле не то тоҷики. Ин мошина бур карда. А, тоҷик, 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 тоҷик. Ба пеш. Хай лайкам бос мешава, лайкам биҷиқ мешава шербача. Ҳамаша биҷиқем. Ҳамаша биҷиқ. Нондо чи ака ҷон? Мошина ки задагия? Ай куҷо? Хориҷа. Чанд билет доштам гуфтем? 20 та билет. Ту бир мошина даром киай? Пура диди, хайр мақсад. Ани? Шит. Мошинча чӣ хелай ба гап зан бача куда? Созай беҳтарин. Қабулш кардем ина 100% мешавад созай. Ина барои мардуми ғариб чӣ гуфтанем? Барои мардуми ғариб фақат пешрафтӣ, беҳбудӣ, тани саҳат. Зинда бошед. Худо нигаҳбон акаҷон. Микрофони моро абрана гардона месида, ха? Не, ман сабой мегирам. Оли калтор рафта чӣ? Ҳа, бия калтор мошин ки дуруст аст. Шӯхӣ деким калтор дахма. А, да, калтор ака гирифта, успел карда мо то Ҳар рӯз дига бачаҳако ай дига Ва ё бозиҳо ҳаста ку мегирам, хеле вақт шуд, 2-3 сол шуд ман мегирам, рости гап. Хай бубори насиб мана набуда. И акам хориҷа дай. Насибаш набуда, мошинчаро зада. Ба 11 сомон. 11 сомон 50 дирам. 50 дирам. Хай 20 билет шава, хай чанд 20 мешад, 30 сомон. Классикор будан. Худо нигаҳбон акаҷон, рӯзои нағз ҳай кунед, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Роҳи сафед шумода. Зинда бошед. Бародар аз ман ина ай тарафи Ленинобод, ай тарафи Ленинобод омадам, хулоса Хуҷанд, ҳамон Хуҷанд омадам. Ин аги дертарам ки бошад, бо одамо мошина ай када рафтестиян, ина яка нав расида ки меспорем. Салом алайкум акаҷон. Баландтар акаҷон. Номтон чанд, ай куҷо мешин пурра? Ман отобобои дигале. Ҷаббор Расул, ноҳияи Ҷаббор Расул. Ноҳияи Ҷаббор Расул ина. Чандум бора мошин Ҷаббор Расул мера ай командаи бародарон. Чанд та билет доштед ва ки ин мошина задаги ай? 10 та билет гирифтаги писарам. Писар номтон чи ай номаш? Ҳасанҷон. Ҳасанҷон ай куҷо гирифтагиам? Свердловский, Россия. Свердловский ина. Ҳасанҷон гуфтена? Ака Ҳасанҷон насиб кина писартон мешавад? Насибтон кина фардотон ҳай када мерава худо хоҳад. Мошинча чӣ хел ай? Мошин чо ки ай? Дар номи ки мешавад мошин? Дар номи худтон биё қабул кунем, баъд акамшон аввал савол метем бо акамшон. Хуб, ту бинем. Кайё забонхатона мегиранд, ҷаза забонхат менависанд ки масалан қабул кардам да. Хуб, инам Опели рақами 15, ҳа, туғри? Инам, ин худтон паспорт худтон қабул кунам. Инам номи худтон дай. Ина, ина, бинависед. Номи акатон, ҳа? Чӣ хел мошин? Тозай? Хуб. Ҳамин мардуми ғарида чӣ гуфтанем ва бачатон ягон дотем? Hammaga omad tilayman, omadini bersin, hamma yutaversin. Yangi qishloqqa salom. Salom. Amin. Kim nima yaxshi niyat qilsa, niyatiga yetsin. Allohu akbar. Aka Hasanjon, Xudo nigahbon, Xudo saqlab qolsin. Xo'p, kuy akam shu kim esham? Биё, биё, kel. Ман амак ким ешам? Салом алайкум. Номтон чи акаҷон? Ойбек. Ойбек. Барои мошин ай Хуҷанд омадем, ҳа? Ина бародаро чӣ гуфтанд? Нашуд бозӣ мо чӣ гуфтанд? Бародаро ҳамон бозӣ кунед, буред мошина, ҳама вақт хурсандӣ шавед, хурсанд кунед, хурсанд шавед. Зинда бошед. Бобиҷон, шумо як як дуо кунед, як як дуо кунед. Як як салом. Номтон чи Бобиҷон? Ном Зафарҷон. Зафарҷон. Зафарҷон яъне калони акамшон мешавед, на? Ин каса чӣ мешавед? Ҳа, Амак бача. Амак бача ина. Мардуми ғарида чӣ гуфтанд? Ҳама бозӣ кунад, ин бозӣ вай ҳаққонӣ будааст. Дигар бурад мошин гирад. Зинда бош ҷон. Зинда бош, раҳмат шумо. Ин ҳар дертара кардем. Чӣ буд ки? Фақат мо роҳ кардем. Ҳа, роҳ дуртар, ҳа? Чанд километр омадан ака? 600 километр. 600 километр ина омадан акамшон. 600 километр. Ҳамин иншоаллоҳ ки ба сари баланд ҳамон 600 километр бирава, значит мошинча бомбай да. Бой ман занг мезанам ки мошин чӣ хел рафт, чӣ хел нашуд. Ман занг задам местам ака. Раҳмат шумо. Роҳи сафед, Худо нигаҳбонтон ака. Рӯзои нағз ҳай кунед. Раҳмат шумо. Зинда бошед. Тути Махчо мерем. Бачако то Махчоро қариб 500 километр медонед. Айни ҳол мо дар байни кӯҳем, Махчо рафтестем, бегаҳ шудестай байни кӯҳ будем. Ина мошина мо рафтест, мошина рафта. И брабус хати меҷақам мерасонам, мегзарем шумо иншоаллоҳ. Ина байни кӯҳ дорем, зинда бошем, ҳамчин кунем, мо дар роҳи сафед шефачако байни кӯҳ дорем, мошина мо рафта. Мо дарши бо мерем ақаб мерасонем. Барфаи, намакаи, сангаи, бовар ганда хинукаи байни кӯҳ. Рафтем шефачако. Шаҳри Нарон ҳастем, мақсад Махчо рафтестем, яъне бегаҳ шудестем бахайр. Дар 25 ҳастем. Сай кунем дар шав бегаҳ шудестем. Ин раҳода расидем. Ҳамаем барои шумо шавад. Любой ҷои Тоҷикистон шумо иҷоза бизанад, мебарем мерасонем. Съёмки пароз съёмка ба шакл бинам. Нахи то умедсем ё падарам бегаҳ шудестем. Боло расидем. Ами кӯҳ фуромадиста, ина бега ҳай шербачако. Ҳамчунин кунед, ҳамаш барои шумо лайкакоро бизанед, дастгирӣ кунед шербачако, ҳамаш барои шумо, ҳама ин заҳмат барои шумо. با آبروی محمد، الهیم خدایا خداوند دلاتو کم نبیند، کم نبیند. الهیم خدایا خداوند در هیچ درمانده نیشد، همیشه خدایا خداوند سربلند خلق باشه. الله الله رحمت. تو камера шербачака бикунед. Ана ин гӯспанд барои хайри ҳамин қишлоқ мешавад. Хун шербачака, хун, яъне мардуми масъулро худо медонед, ки масалан кадом шоҳҷоиза, кадом мошина ки бия, аввал хун мекунанд. Я бор насиб кунам, гап нест. Хуб, номтон як бор чи, акаҷон? Саид. Саид. Ай ки ҷоен, чанд билет доштен, ай кадом канал гирифтагин билета? Амасо, Обурдан. Обурдан. Як билет доштам. Наобурдан, Обурдан. Кучи Наобурд. Ба як билет задагиян, яъне чанд сума гирифтагин? 11 сомон 50 дирам. 11 сомон. 100 рубл ёки 100 рубл русӣ. 100 рубл русӣ, 11 сомон 50 дирам, як дона билет шербачако ними шоҳҷоиза задагиян. Акай Саидҷон, чӣ гуфтане барои мардуми ғариб, чӣ гуфтани? Чӣ хеле, чӣ хеле бовар кардӣ? Он вақте ки занг задем, бовар карда буд ё ки не, вале то овардана? Бовар кардам. Ку бародари азиз ман, ё кунед. Акаҷон, бо бинед, шот справкаро бинед, ки дар номи худтон ҳаста ё не? Ҳамин кадом паспорт дар рӯй кардагӣ, номи ҳамон кардагӣ. Хай, бо кунед ку. Худ хон нишонаш дина ина ина ҷо ҳамаш навиштагӣ. Не, ин мана ҳанӯз Биё, биё, биё. Право кардам. Право надори, ака? Категориш медонам. Инаш ай утилизация. To'g'ri? Tamom, дошта, Утилизация, шакаҷон. Утилизация, утилизация ҳам намекунем. Шербачако, ки ҳама кас 570 ки ҷо омадаги буд, ягон кас Сеюм участка Палдора. Ҳа, уш ба фикрам ба ду се билет задаги буд. И ба як дона билет, яъне 11 сомону 50 дирам, реально, акаҷон, ина бародари азиз ман оштон шавад. Ин насиба, вай масалан 10 та доштай, ин насиба, якам якта доштай. Мақсад, бародари ҷон, илтимос, касе ки ҳамҷода бошен, агар ман буд омода бошен, ха ки ӯ одам бахил намеояд хеле ҷода. 20 000 сомон додед. О, ин акам, бародари ман, 20 000 сомон барои мардуме ки мақсад ки охирона бурд накардан, хайр, хайр гуфтан, ки мақсад ки шумода билет битем мо, яъне розӣ бош. Мурда акамир кунед. Ин акам боригана калиташ, ина калиташ, ха ки медонед, акаҷон, биё бори шотем куна ё и парабесе ина. Мақсад чи, аввалин кашон чи? Ҳар роз ду савдо доред. Ин ҳаминҷо мон, акаҷон. Хуб, баъзра мекунед. Хай, 100 000 русӣ будай, мондагиш мақсад сомонӣ. Е, ҳамаш 20 000 сомон айша боша, 20 000 сомон ҳами ака айдилаш хайр бировард барои одамое ки бурд накардан охирондако. Ҳамин бозӣ акам ки ба як билет бурд кард, мақсад хайр кард 20 000 сомон. 20 000 сомонам пули як Опела, акаҷоно. Мақсад ки пули як Опела падар кард, бо мақсад як ишқор куш барои мардум як 3-4 ҳазор сомон дига бо мақсад мардум як ташкил мекунад. Хайр хито медиҳам, ҳамин любой кас бурд кард, як хайр мекунад. Не, бобиҷон, зинда бошед. Яъне, бародар, и 20 000 сомона кисаи мода просто додагӣ нест, акаҷон. И 20 000 сомонда, яъне билет додагия мардумда. Масалан, 20 000 сомон гӯё ки ҳамин одам шумода билет харида дод, ай бозӣ мо тамом падар кард ай номи худаш 20 000 сомон. И шӯхӣ нест, акаҷон. 20 000 сомонам ёфтанаш қиин аст. Фақат розӣ бошед, акаҷон, фақат розӣ бошед. Ҳамакара Подписчико розӣ шавад ки бо ос. Иншолло ки, акаҷон, ака, як чи дига, касе ки ҳамин шоҳиҷозаро бизанад, гуфтагим, ду туи ҳами қишлоқи ҳами ҳамсоятон бепул мерай падарка. Ина шоёда, касе ки пеш якум туй мекунад. Қабул, розие, акаҷон? Ина мардуми Мастчоҳ ба пеш ду туй не, 10 туй бимерад. Ака, ду туй айно ҳами қишлоқ да якум касе ки мақсад якум туй мекуна, ҳамуда бепул мера, акаҷон. Мера, касе ки якум туй мекуна, якум мақсад пешаки ду туи аввал бепул, баъди вай и хай, акаҷоно, ҳами қишлоқҳо 3000 сомон мақсад кам неста заказ. Бо гуфтамон, бо наген, акара, ки хай электромобила биё арзонтар бира. Не, и шербачако мақсад қимат мошина 1 210 000 сомон места реально, акаҷон. Бо мақсад бибинед, бо Роллс Ройс хончи, мақсад мошинчаи хуб оштон шава. Ин, акаҷон, ма як бор дига ира бигирен. Акаҷон, розиен пултон мардум? Бобиҷон, пеши. Дозӣ кор ҳамин хурсандӣ ба ҳама. Оп, лакибар, ҳазор раҳмат калон. Мардуми Мастчоҳ пеш, Мастчоҳ ба пеш, Тоҷикистон ба пеш! Фора ина иҷа завод мека, акаҷон, меҷахен, хуш завод мешавад, тамоми завод шид. Ина сини пеш мера, мақсад люфт, масалан лифт меган ку, хай кондиционер кор кестай, биё бу шумо кондиционера. И хай сиденья обогрев ина иҷа ина. Масалан пешкаиш чишай мекуши. Хай ёш массажа ё. Ё массажа. Ҳар як сиденья худаш дорад, да, массаж. Исина. И отдельно дора, на ихтона пассажир отдельно дора. Барои ҳайкада масалан фортуно ки ҳамҷа мекушин ина. Тамом мурд мошин. Ина сиденья ақиб мера ҷошта. Мақсад нигоҳ кунед. Чӣ дар кора худаш мера. Ҳайҷам. Чиша? Нигоҳ кунед. Ина айҷа бо фора айҷа завод мекунӣ. Мақсад нера меҷақӣ, ҳайкаға бишинед. Ира назад мекунӣ, барои назад ҳайкадан. Барои назад ҳайкадан да? Камера пол наздисен, масалан пол нишон метиҳад. Барои чархошам нигоҳ кунед, нишон метиҳад куҷо кати мерава. Масалан мабодо чуқургӣ боша, ҳамаша нишон метиҳад. Барои агар барои пеш ҳайкадан боша, нигоҳ, баъд пеш мекунӣ, пешам камера нишон метиҳад, ҳамаша нишон дистай. Масалан прямой агар ки якум борам рост пеш ҳайкадан бошен, ҳамин меҷақен, немира меҷақен, меҷақен, деда мера, тамом. Пеш рафтан ино нишон метиҳад одамо, мақсад наздикан тост нишон метиҳад. Нигоҳ, овоз барорисай. Агар барое ки буги пеша бинам, ақиба бинам, мақсад амира мегири, аввал я назад мекунӣ, эрда мемонӣ. Ай мекунӣ, акаҷон? Як метр. Ку биям мошина як бор бигирем, гу ҳай када метавонӣ худо як ҳай када мошин. Ҳай шоферам, таксиам дар. А, такси боши, тамом. Хайр, ина чиш ина миай. Вай наҷақида, мақсад ира намеҷақи. Вай меҷақи аввал. Баъд ира меҷақи, то ина гирон шидана. Гирон шид, тамом, вай сар мекунад, тамом. Хайр, фарош ира айҷа мекуши. Хай аваринкаш айҷай. Хуб, бародарон, чӣ гуфтем? Чӣ хеле мошинё? Э, мошин харибад. Ҳайвон. Ягон бор ҳайка гасем хеле мошина? Не, не, хеле мечтадам, хеле буда мошинам хеле. Иншалло мо ҳам якум бор ҳайка истем хамирам. Иншалло якум бор мақсадам тари мошина расидем. Мо ҳам иншалло ки якум насиби шумо будай. Бачаҳо чӣ гуфтани? Бачаҳо бе хавотир билета гирифтан гирифт. Дар дуруш гап нест, запись кайсай навози худмон, ёр камеро съёмка истай. Барои бисёр любой вақта бисёр хуб айда мошин. Тамом буҷош не, тамом беда. Доктор, тамом ҷумужу бузина. Тамом. Тамом пеш кидре. Якаш кушоса, якаш тангта. بیا یعنی یعنی به ҳаматонда ҳама шумо насиб куна ба як билета ба 10 билета дилшикаста нашед бигирен фақат хайр гуфта бигирен мақсади накарда иншоалло ки бовар дорем ки мақсад ягон ҳамсоя ягон ҷо бепул мебара ку зебида не бобиҷонда зебида боби замонаӣ Бачко, дире, дире, дире. Мармат, мармат, мармат. Бе мармат. آمین. نه مرمت. شیرینار стоп кун ҳамин видеои моро стоп кун аввал лайка бизан лайкака бизан шеринар баъд бардорад билетхариро сар ки бозии навбатида 50 та мошин мешава мошинои бомба бомба мешава ки чӣ хеле ки бозӣ гузашта бозии 11 да 30 та мошин буд на шоҳҷоиза кемри 6 бомбаи баъд омадан соҳибои мошин ки мошинро қабул кунанд ба як хирсандӣ. Бардори азиз шумо дам насиб кунам хеле рӯзои хирсандӣ бовар ки миннатдорам ай ҳамаи шумо ай ҳамаи шумо миннатдорам бардор ки қадр карда мақсад просто барои хирсандӣ мо омадем. Ай ваҳдат ҷамоати шӯянгарон деҳаи Бонғуро. Ака и ба номи хитона? Ба номи хитона. Ба номи хитона. Хуб шер нарина насибтон кана би дасти рост кати меган ку қабулш ку. Ина калиташ акаҷон рӯзои нағз ай кунӣ насибат кана. Башакода чӣ гуфтанд яки модар? Ай бародаро ака кадомои саҳмшона гузоштан бубахшанмон. Мо ҳам риск мекунем ай ҳамаи бозиҳо билет мегирем. Мақсадиш худованд туғрӣ кардаги буда дар ризқи мо буда ҳамин омад. Бачаҳо бубахшен рисковат кунед иншоалло мешавад. Кадом гап? Ҳамин додари ман ҳамин 35 сум дар риск кард як билет. Як билет дошт. 30 сум буд 35 сум партов. Шер наро мекунем шер нара. 30 сомон буд 35 сум партов гуфта ки 5 сомон дигаш хайр. 5 сомон дигаш хайр гуфта ина. Насибаш кана. А як билет задам я риск кард. А як билет. Дидем шер наро мегӯянд ки як билет намезанам, мезанам насибтон. Не мо ҳам ёро намешиносем ягон чия мақсад ки ҳамира а як билет риск кардем задем. Айгиҷо мешинед? Айзобо. И ба номи хита ба номи додарат? Ба номи додарам. Ба номи додарат, да ина. Ин ном фамилияш туғри аст? Ягон камбудӣ Ина, аст? калтеш. Рӯзои нағз ҳай кун акаҷон. И барои тамошо ё ки барои чӣ боше? Ира барои ҳамин падарка. Падарка. Хуб, падарка. Салом алайкум акаҷон. Салом акаҷон ма хубен. Акаҷон номтон чи ай? Амир. Ай куҷо мешин? Колхозобод. Колхозобод. Ҷаводин Балхӣ. Ин мошина ки бур кардагия? Худат бачатон. Бача бачатон номад. Ҳамин ҷо ки ягон ҷо дига? Россия. Худтон рӯй кард ки мошина қабул кунед, на? Хуб, чанд билет доштан? 200 рубл. Шер наро ина бо 200 рубл кати Мерседес. Хай, як билет кати шер наро як билет кати Мерседес зад ё ки не шедаро. Уже аллакай дуюм одам мешава як билет кати Мерседес мезана. Бахта бисан шери нар 50 та мошина, ишта 30 та буд, ишта 50 та мешава. Насибат кана. Зинда бош акаҷон. Хуб мошинча чӣ хела як бор дига? Хубай. Салом алейкум. Чӣ хели? Ному чиай? Шоҳрухҷон. Шоҳрухҷон чанд солаӣ? 7 сола. Ин мошина киай? Дадам. Хай зинда бош. Шераро. Шер нара медонам ки оли майда ай дадаш калон шава баъд дадаш кемри. Ҳурмати ҳурмати падарам зинда бошед. Хуб. Ай ноҳияи Ёвон, ай деҳаи Гулистон. 7 билет доштам. Ай дуюм билетум дар номи тӯҳфа барои падарҷон буд, буд кардам. 55 90. Ками билетум 55 90. Ай Ёвон ай. Нигоҳ хушхор Ёвонира. Зинда бошед. Ман гуфтанием як чизам. Ба мардуми ғариб ки розӣ бошанд. Хай ман дуюм бошид гирифтесам аями бозии бародарон. Баъд таға дорум дар Россия мехоҳам номуш Саид. Саид Ҷафар айд. Саид Ҷафар айд. Қишлоқи деҳаи Чашмасор. Ҳамун Саид Ҷафара мегӯм якта дута билет бигир. Бовар намекард. Ҳамира бовар кунад. Ҳамтари қишқорора биёрад, падарка кунам, хайр кунам. Акаҷон, ира раҳмат. Ира бигин чӣ хелай? Дар номи худтон вафт кардам? Дар номи худ. Ҳама сад дорам. Ҳар кориш насиб кун акаҷон. Бародарон, касе ки дар ҳамин бозӣ саҳми худша гузарон, ҳазор раҳмат, розӣ бошанд. Хай доди Худой. Ин рӯз мадазад, мумкин пага шумо да мезанад. Барои ҳамин розӣ бошед. Гап нест, зинда бошед. И барача бо мерава ё ки места чӣ хелай? Не, и барача места дар ҳамин ҷо. Места. Акай Беҳрӯз ба инаи бародар ҳар ду падарка. Кутеша. Зинда бошӣ, биё. Раҳмати калон. Раҳмат. Э қанза бачако чӣ гуфтанӣ? Билет бихарам ки нахарам? Бихарам. Бихарам. Бурд мекунам ки не? Бурд мекунам. Э зинда бошӣ. Ҳазор раҳмати калон шери нар насибат кунад. Биё, Муҳиддинҷон. Ака. Шумо дан барори кор. Хубай. Маҳаллаи 63-м. Маҳаллаи 63 Душанбе ҳисоб. Ду та доштем, рости аввали бозида гирифта будем. Бозида нафаҳмидем ки ҳамин бозиҳо аст. Якум бор гирифтем дута, як бародари дига хоҳиш кард ки модам бигирен як ду донаи дига. Бародар дар ному Шаҳбоз ҳамкормон. Ана ду дона байда гирифтему ҳамун қизиқро ду таи дига охирда гирифтем. Ду тайга гирифтем, ҳамун худода насибмон будааст, ҳамун охирон гирифтага як билеташ мезанад. Рақами 61 581. Биё як бор гап салом алейкум шурӯъ кунем акаҷон. Э қанзан. Ҳазор раҳмат акаҷон. То хуш. Ин мошинча фасонча куҷо мерава гуфтан акаҷон? Душанбе насиб бошад 63 маҳалла. Ира чӣ кунем? Хай биё ира баъд мехӯрем. Хай бор бинед дар номи киай? Дар номи худам. Дар номи худам. Туғри ай? Зинда бошӣ. Хуб, барои бачаҳо чӣ гуфтанӣ? Бачаҳое ки асҳобина бовар надорану мардума намехоҳанд бигиранд билетҳоро, канали ҳамин акай Беҳрӯз 100% наморан, ҳар чӣ мегуфтем, ҳар чӣ да бовар намекардем. Ина омадем имрӯз, чизе ҳаст нест, рост шуд гирифтем ина, ҳама қоидави бе ягон фанду фурӯ. Зинда бош, зинда бош. Намегира билета гирин. Ҳазор раҳмат. Ҳоли без э и чӣ мегӯянд? И баракат чай, ака? Э зинда бошӣ, зинда бошӣ. И барои чи ай? Барои ака меҳнатҳои шумо. Зинда бошӣ, раҳмат акаҷон. То саҳара меҳнати кардагитон ма дидам, бовар кун, охир касе чизе мега, одаморо ман намедонам, як бор эфира тамошо кунам. Зинда бошӣ, раҳмат. Чӣ гапа ёқи дар ҳамин бозию ҳазор раҳмат. Хуб, қабул кунем ира? Аз номи ҳама он бародаро ки ғарибан, азизан, аз берунан, ҳамашон дар ҳазор раҳмату хайршон ҳама дар Худо қабул кунад. Насиб кун акаҷони ман. Нигаҳбон. И калити мошинча. Қариб қариб калита гирифт. Салом алейкум, акаҷон. Худо, акаҷон, ма хубен, саломатӣ хубай? Зинда бош, акаҷон. Ай куҷо мешед, номтон чи, акаҷон? Ай райони Қумсангир, Ҷайҳун. Ҷайҳун. Ҳаштум посёлка. Номтон чи, акаҷон? Номам Искандар. Искандар. Хуб, ин мошина ки задаги, хитон? Ин мошина нувасам. Гуфтам, биёрмаш, нувасам гап занам метуна, ай таниш хунум гап мезанам. Э, зинда бошин, зинда бошин. Хуб, чанд билет доштан? 16 та. 16 билет амира задан. Яъне 30 сомонӣ кати ҳисоб кунед. 30 сомонӣ кати ба 16 билет кемри рақами 5 мешавад. Рақами 5. Мошинча чӣ хел, акаҷон, мошинча? Мошинча бар дараҷаи олиша. Ягон камбудӣ надорад. Зинда бошин, зинда бошин, акаҷон. Худо нигаҳбон. Ҳамин райони Қумсангир хай мегӯм, ки хеле хуб бовар кунам, билета бигиранд. Зинда бошин. Навбати навм шай. Онҷа як сиёҳ сиб сиёҳ, а? Ҳола ҳамуша нигаҳ дорам. Шу ягон саволи? Ай хурсандӣ ма бовар кунед, соат 3 шав рақси афғонӣ рафтам. Чаки намегӯ, дараки амира ёфт. Савол давлек мешид. Э, не, яхи куям билод. Одамои бур кардан мошин ва фикрам калонсол шумоед. Не. Қай парвардигорон ҳама бурд кунанд, сино иш не ки падарка. Бош шава. Куҷо мерафти мошин? Мошин Ҷайҳун. Ҷайҳун, шер наро. Э, не ки гӯсфанд бисёр баақла. И ҳами хел хунагия и. Бовар ки Ба фикрам, ин минам фаҳмида боқидагиам барои бозии моро. Дар даҳани садқа. Ира бин, ранги мошин, ай ранги мошин. Ранги Я бо бачаҳо чӣ мегӣ? Ҳай, ҳаштум посёлка зинда бош. Худо нигаҳбон. Зинда бош. Шумо муборак бошад, муборак бошад. Ҳамон Конибодом гуфтед, на? Конибодом. Деҳа ягон хеле дора, ягон қишлоқ, ягон хонаи чанд дора? Хоб, баландтар гап занед, ки бачаҳо бибинанд, ки шумо ҳамун ҷоед. А шаҳри худаш. Ай шаҳри худаш, шеринаро. Зинда бошед. Миннатдорум. Ҳазор раҳмат калом, бародари азиз. Бин, акаҷон, насиб бошана. Ҳазор раҳмат калом, худо нигаҳбонтон, акаҷони ман. Бачаҳои ғариб да чӣ гуфтанд? Як сухан кунед. Ҳамага сиҳат, саломатӣ тиҳад, мана бозӣ кунанд, набуридагиҳо розӣ шаванд. Хай, ҳама хел омад тиҳад, кемри ин дафъ омада гиранд. Мо барем. Ассалому алайкум, акаҷон. Зинда бошед. Худо нигаҳбон, акаҷони ман. Ваҳдада геҷош меравад. Точно гуфти, шернаро бидонам, ки бачаки ваҳдат. Деҳаи Меҳробод. Деҳаи Меҳробод, шернарои Ваҳдат насибтон кунад. Инам хеле бахт хона бисанҷен. Инам хеле соҳиб мошина. Чӣ гуфтане бачаҳо? Чӣ гуфтане? Нолит мошина калчи қабул накарда, чӣ гуфтане аввал? Мегӯм, ки хай, ноумед нашаванд, бигиранд, иншолло бурд мекунанд ва иран соҳиби ҳам хел мошино мешаванд. Зинда бошед. Мошинча чӣ хеле, мошинча? Сода чӣ хеле ки дар видео буд? Туфат ай номи мо. Зинда бош, худо нигаҳбонтон боша, барои ки як ҳамин одам овардай, ай зиқира не, ай хирсандира ҳамира барошта омадай, ки яъне саргардон шуда. Ҳазор раҳмат, акаҷон. Ҳазор раҳмат. Номи чи, ака? Шаҳрумҷон, зинда бошӣ. Як кам ҳай мекунем, ба не? Кам кам ҳай мекунем. Салом алейкум, сода акаҷон, ман хубен? Шукр. Шукр. Акаҷон, номтон чи ай? Абдурахмон. Ай куҷо мешин, акаҷон? Ай ноҳияи Муминобод. Ай ноҳияи Муминобод, шер наро. Шо ҷоиза, шо ҷоиза Муминобод. Рафт. Насибтон кунад. Чанд та билет дошт, акаҷон? Се дона. Се дона кади шо ҷоиза додӣ. Бовар кар. Хирсанди ё ки хеле зиқи ҳолиям? Агар хирсанд намебудам, ай Москва мехестим меомадам. Ҳе, зинда бош, акаҷон. Шер намекунед. Ай Москва кай омади, акаҷон? Ин ҳами саҳар. Ин ҳами саҳар расида омади, рост ҳамин ҷо омади? Рост ҳамин ҷо омадам. Нешенеро. Просто қадр када одамо меоянд, ҳурмат мекунанд. Ҳазор раҳмат, акаҷон. Миннатдорум, бовар кар. Ба се билет, ба се билет шоҳҷоизаро задан, ай Москва қадр када парида омадан. Омадан. Ира ҳар кас када наметавонад. Як хел бардор мега, фалон кас бирава бигира, тамом. И просто барои ҳурматай, иззатай. Ҳазор раҳмат, миннатдорум, акаҷон. Гап надорум, бовар кар. Бачакода чӣ гуфтанӣ? Бачакода гуфтанием, ки бачако вообще роҳ афтода нашен, якамош. Дуюмаш, ки бачаҳои ғариб, иншолло ки наи насиби мо гашт, бо наиш насиби ягонтаи шумо мегарданд, иншоллоҳу раҳмон. Худованд худаш ҳаракат кунем. Билета бигирен, лайка бизанен. Канали канал ки? Канали бомба. Зинда бош, бомба, ҳама каса лайка бизанен. Зинда бош. И барои чи акаҷон? И просто подарка ай номи мо, короче. Э, зинда боши. Ҳурмат карда омади акаҷон, ҳазор раҳмат. Бо ира барош омади? Ира қатим овардум ай Россия. Зинда бош акаҷон, зинда боши. Зинда боши. Ин ака, ин подарка, ино чизи морам қабул кун. Ҳазор раҳмат. Бовар исм намек. Шоҳ-ҷоизаи худаш ҳамин. Ё кунед. Нестина? Чӣ гуфтани бачакода? Бачакора мега лайка бизанем, билета харидорӣ кунем. Зинда бошӣ, бародар азиз. Ҳамин ака қадр карда оварда, иншолло ки насиб кунад, ё ки ай, ё ки ай ӯ якумша иншолло мекушем, якума ки ай ҷоиза мекушем, иншолло бо видео мекунем барқона. Хайр мекунем иншолло, бародари азиз. Дар ҳаққи ҳамаи шумо иншолло хайр мешава. Дар ҳаққи ми ака, мақсад ҳаматон розӣ бошед, илтимос мекунем. Шеър фақат ман мегӯм ки якта мехарен, ҳазорта мехарен, дута мехарен, хайр гуфта бигирен, я бародар мезана, ё ки қадр карда гӯспанд оварда. Ира мекушем, и хайр мешавад, дига ҳеч намешавад акаҷон. Ира ман намегирам ки мусорда партом, хайр мекунем шеънро, ҳамин хайр мешавад ки бародар ҳамин мошина бурида шоҳҷозара. Мерава раҳра, касера дид, бор мекунад, мега якум рӯзай, дуюм рӯзай, бепул ягон ҷо мебара. Иам хайр акаҷоно. Просто қадр карда гирифтем. Ҳазор раҳмат калон, хайр гуфта бигирем ки ҳамин шер нароям хирсан шав вақте ки худ инами ака барои чи хирсанда, барои худаш хайр гуфта дили кушод карда гирифтай. Ҳозир хирсанда ира овардай. Агар ки хирсанд намешид, худаш дили хиҷил карда мегирифт, ира намеовард. Барои чи? Бу намеомад ай Москва, ина. Ҳақиқати гап намеомад. Барои чи? Вақте ки шумо мегирен хайр гуфта, вақте бурд мекунен, дилтон кушода, дилтон ҳуя ки мегӯян ки ӯ бародарам хайр гуфта гирифта. Яъне значит мада насиб мекунад. Вақте худат хайр гуфта намегири, дилта масалан танг мегири, хитам хирсан намеши. Гуфти акам ки ба намеояй Москва. Зинда бош акаҷон, бовар ки гап надорам акаҷон. Ҳурмат карда омадӣ, ҳазор раҳмат калон. Ин мошин марга калам мегирад. Хуб. Рӯзои нағз ҳар кини акаҷон, Худо нигаҳбон. Ин марга хестай. Ку як борга бародари азиз, охирон бор як заводӣ кунам ака. Заводӣ ха ки дурушта намешинамон ё кинешинаро. Просто бомбай бада, я. Ҳамха мешава. Тамом. Ҳамин ки охирон заводӣ кунам, баъд ирам меҷиқим бафну қазоват мешава. Хайша баъд хушо мекушин. Ирам меҷиқим, баъд иша ҷақнасим мембарам. Худо худо ҳамаша медонан, ай мада хушру бафирам. Худо нигаҳбонтон, ҳазор раҳмат калон барои дастгирӣ. Бародари азиз, насибтон кунад. Ту Муҳиддинҷон ира бигӣ? Акаҷон ку ира бихаб. Салом алейкум як бор дигар. Номтон чи акаҷон? Худои худо, ай куҷо мешин? Аз ноҳияи Айнӣ. Билета ки гирифтагай? Худо гирифтагай. Чандта билет доштем? Баландтар. 35 та. Чӣ задан акаҷон? Опел Хаҷибега, зинда бошӣ, насибтон. Бародари азиз, Опел Хаҷибег ина қадр карда омадай. Ай куҷо ки борга? Ай ноҳияи Айнӣ, а зинда бошед. Хуб, ай ноҳияи Айнӣ ки Ленобод мешавад? Чӣ хел омадем шумо? А, дина, дина омада будан шенаро, мақсад имрӯз маҳкамаш. Худо нигаҳбонтон акаҷон, ё кунед. Чӣ хел ами буда? Ами ай шумо ай. Ин акаҷон, насибтон кунад, хат программаш ҳисоб кардагим, чот кияй. Бачаҳо чӣ гуфтани? Бозӣ бозӣ ҳақиқӣ, бозӣ бефиреб. Ана бозӣ кунем, лайк монем. Зинда бошед. Худо нигаҳбон акаҷон, худо нигаҳбон. Айни. Ягон ҷой фиребш нест, бачаҳо ягон вақт зиқ нашед. Хай бозӣ кунем, иншолло раҳмон худо мекунад иншолло. Насиб кунад, насиб кунад. Ай билет гирифтагием, розием, ай пулам садои. Худо нигаҳбон акаҷон. Дар рӯзои нағз худо барем, ҳазор раҳмат калон. Худо нигаҳбон акаҷон ман. Зинда бошед. Рӯи сафеш мод акаҷон. Хуб, акаи дигари ку? Биё акаҷон. Сода акаҷон, куи микрофонро бигирена. Ина и парам биё парам. Акаҷон, номтон чи ай? Зафар акҷо мешин? Ай худо бара худо. Шер наро. Мегӯянд ки қирған намебуранд, намебуранд, намебуранд. Шер наро қирған. Ина мебуридай, бародари азиз. Мебуридай, бародари азиз, мардуми қирған шер наро. Бас басанҷи бахтона. Фақат дар ман меназӣ ки мардуми ай Ленобод, ай Душанбе, ай Кулоб, ай ҷа мебаранд, мо набурдем. Ина акаҷон, вақти омад мардуми қирған, шер наро қирған бур карданд. Акаҷон, чанд та билет доштем? 18 та билет доштем. Хуб, чӣ мошин задагем? Сечка, а? Зинда бошед. Хуб. Атун шумо кана пулша мегирифтодин, а? Пулша. Бародар азиз нигоҳ кунед. Пулша акам мегирифтагай. Насибш кана сечка. Ба чанд билет? 18 билет насибтон кана шудан акаҷон. Хуб, ку чӣ хел ай пул? Ҳама сад фоизай? Бачаҳо пеш сухан кунед. Шери Қирған бидонам ки Қирған ҳам ҳаст дар инҷа. Баландтар. Кривой дом. Кривой дом. Шери нарои Қирған ба пеш бизанед классакора, билета бигирен. Шери яъне акам касе мешиноса, сешка задай. Пулша гирифт, насибаш кунам. Худо нигаҳбон накард. Рӯзои нағз истифода баред. Ҳазор раҳмат барои омадан, зинда бошед. Хуб, бародари азиз, нигоҳ кунед. Касе ки пулша гирифт, касе ки мошина гирифт, иншоалло ки рӯзои нағз истифода баранд. Бародари азиз, розӣ бошед. Шери наро, розӣ бошен. Ҳамин бародарое ки бурд кардан, бародарое ки бурд кардан. Масалан ки ҳамин нигоҳ кунед. Баъзе одам чор ҷоиза зад, баъзе одам арзон зад, баъзе одам қимат зад. Насибтон кунад, шумо ҳам бахтона бисанҷен, ҳам хеле мошина бурд кунед. Худо Салом алейкум. Соз акаҷон, хубӣ? Саломатӣ хубай? Акай ма мошинча аввал чӣ хеле? Зурай. Ин мошинчара ки зад? Додак. Додактон куҷо мешавад? Хитона куҷо мешин? Каратыгинский, ҳар мон дар ҳавли зиндагӣ мекунем. Молодец. Додарам дар шаҳри Санкт Петербург. Номи додатон чиай? Баландтар бар. Ҷураев Аҳрор. Чанд та билет доштам? Панҷта билет. Панҷта билет. Ай куҷо гирифтагӣ будан? Мо Санкт Петербург гирифтем. Санкт Петербург, а? Хуб, номи хитон чиай гуфтем? Акмал. Акмал ҷон. Ҷураев Акмал. Ҷураев Акмал ҷон. Панҷ билет кардем, мошина заден, а? Инами бародаре ки саҳми хишона гузоштанд. Чӣ гуфтанен? Бозира чӣ гуфтанен мақсад? Бозира гуфтанем ки хай рост дигар бовар надоштем. Ҳамин ҳар кас ҳар чӣ мегуфт, на самом деле додану вай кард, баред. Худо хоҳад ки рост агар кадоми желание дошта бошад, ман ҳама. Як бор як куҷо гуфтем? Каратыгинский. Каратыгинский. И куҷо мешавад? Шоҳмансур, шаҳри Душанбе. Кӯча, мақсад ҳамон шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Қаротилин 2, хона 101 А. Ина дидин? Пурра касе ки ҳамин акара мешиносад. Акмал, ман панҷта билет доштам, 1000 рубл қати гирифта. 1000 рубл қати соҳиби мошинча. Як сухан дига барои ҳамон мардуми ғариб, барои мардуме ки сангшон гузошта. Кадом кадом нигоҳ мекунад моро? Хай мо аки хай бридем. Дар насиби додарам буда, додарам беҳад мошин дар завқ дошт, бояд меомад мошин мехарид. Ина худо додакша бо иншоалло ки бояд мошин депо мегирам. Мошин депо мегирам. Як тағои буркаргаи худаш дар муҳоҷиратай дар шаҳри Москва. Се билет гирифтагай, сеюм билеташ дод, ай мошин биромад. Рақами билет 30683. Мошинча иншоалло ноҳияи Зафаробод, деҳаи Орзу. Як пурра вақт ҳамон деҳаи Орзу тамом, а? Бале. Насибтон кунад. Ба фикрам ба номи хитон, а? Ба номи ака. Ба номи хитон. Салом алейкум. Соз ака. Номтон чи акаҷон? Ҳабибулло. Ай куҷо мешавад хитон? Ёки вилояти Суғд, ноҳияи Зафаробод, деҳаи Орзу. Орзу. Ира бояд бора савол тем, хитонда ки мешавад бурдаги одам? Падарам. Падартон, а? Ба яъне чанд билет гирифтем? Сета. Ин ба номи хитон ба фикрам. Як бор бинем ку. Туғри ай? Қабулай? Ҳазор раҳмат калон. Биё ку. Ина калиташ насибтон куна. Мошинча чӣ хеле охи? Ҳамо мардуме ки мани бурд накардан, саҳми худшона гузоштанд. Хай иншоалло ки боварӣ дорам ки ҳамаи шумо дар ҳаққи мо дуо мекунед ки рӯзои нағза ҳай кунанд. Чӣ гуфтаниям одам? Ин дафъа мо буридем, худо хоҳ ин дафъа насиби мо, саҳношона гуфти кас ки бубахшанд. Беҳтарин, беҳтарин. Хитон як мақсад ки марди солхӯрда як дуо битинам мардум. Ба ҳама муҳоҷирое ки билет мегиранд барори кор. Имрӯз мо ба насиб кардааст, пагоҳ илоҳо дигарро ба насиб кунад. Ҳама ба кушоиши кор. Обра акбар. Ҳазор раҳмат калон. Бозии шумо ба муваффақият орзумандем. А, туҳфа. Сирот. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Дар ёди Аллоҳ таоло бошед. Ҳазор раҳмат калон. Бовар кар. Миннатдорум. Зинда бошен, зинда бошен. Рӯзои нағза ҳай кунен ҳамин мошина насибтон кунад, бовар кар. Панҷта билет дошт. Мошинча хуб акаҷон, камбудӣ надорад ака. 47 461. Якташ зад. И ба фикрам ҳамин ҳуҷҷат дора, ҳамаш ҳуҷҷат ҳай. Ин солона. Хуб, ина акаҷон документош, яъне ин шод справкаи шумо. Насибтон кунад. Дар номи худтон бошад. Дар номи худум аяк. Касе ки паспорт рӯй карда, мақсад кардам паспорте ки буд, ҳаму дар номи мақсад ҳаму худтон. Худтон ҳай карда мерен. Бародароро мегӯм ки ҳамаш розӣ шаванд. Ба навбатай да, Осиё ба навбатай ака. Ами туш наша гап занен. Деҳаи Россия. Рӯдаки насибтон кун, акаҷон. Салому алейкум, апаҷони ман. Салом алейкум шумо. Муборак шава, апаҷон, модари азиз. Раҳмат. Бовар кад, мақсад ки, бародари азиз, яъне ира ин мошина ки бур кардаги? Фарзандам Азизҷон. Аз куҷо? Ноҳияи Деваштич. Девашчит. Райони Ғунҷ, шаҳраки Райони Ғунҷ. Ғунҷ, Хуҷанд, Хуҷанд. Дева, а, Девашчит, бизан каласа анмо. Азор Мо раҳмат. ҳам ният кардем мошиндор шавем. Зинда бош, шери нар, ҳозир бо худам гап мезанӣ. Ана хуб, чанда билет доштан? Сета билет доштааст. Хуб. Якташ буридааст. Омад моҳобиам вай шудааст. Боқте, раҳмат шумон ба. Зинда бош, зинда. А. Ин кас ки? Ин кас бародарам. А, ин кас бародар. Яъне падаршон омадан оле? Не, дадашон гузаштагӣ. А, худо раҳмат кунад. Хак, шери нар, насибат кана. Модари азиз. Шумо ба раҳмат. Раҳмат. Азор раҳмат калон. Раҳмат. Насиб кунад, ҳама ба насиб кунад. Бо як Бовари нок, ҳама гиранд билета. Рӯзои хурсандӣ ба тӯё ба хизмат кунад мошино. Шумо биям раҳмат, барори кор шумо биям. Нигоҳ кунед, бародари азиз, и модари азиза дасти, яъне ширини худаш кати тайёр карда. Ҳазор раҳмат калон, модари азиз. Ку акам ха кишта телефонам. Насибтон дам, хеле нонора омада ай ватан хӯрдан. Бародари азиз, ба тамошо мекунӣ, беҳтарин модар дорӣ, нона бин хушрӯиша. Худо нигаҳбон боша, акаҷон. Дар ҳаққи ҳамаи мо дуо кунен, иншолло ки модара хушрӯ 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 ҳурматш кард. Дуоша фақат бигӣ. Зинда бошӣ, миннатдорум. Хуб, и хай ҳамҷа беста, баъд мегиремаш. Ин мошинчара писарам 64. Модарҷон, пештар меоем, худам мумкин ай. Ина, бародарат, мақсади 50 сомону ира метиҳемша, насибтон кунад. Дасти модар дафтем, модар, дасти мақсад нигоҳ кунен, иё ёш мақсад 100 сомона мешава. Ина ишам гирен. О, мақсад ки мо пули майда накардем, 10 сома, 20 сома накардем, ин қадар шава, баъд пеши мардум пакет гирифта барен, майдатар мақсад кам шава гуфтем. Хуб, мақсад ёш 500 сомона, ина баро 500 сомона мешава. Нигоҳ кунед, 500 сомона, мақсад 500 сомона, 200 сомона ҳам хеле ин пулои калон калон да. Насибат кана, шери нар, ина пула додестем, оштон шава. Ошон насибтон кунад. Хуб. Ин пакетшам, Тағоҷон, баъд мегирӣ, ҳамин ҳамин медозед, мегирӣ. Ку як бор пурра хур бифаҳмонен, мақсад ки айгуҷоанд, чӣ хеланд, кадом қишлоқ, кадом шаҳр? Мо айғаёни Хуросон мешем, ҷамоат Айнӣ мешем, деҳаи Гулистонӣ. Як камбуди нест. Шумо даям раҳмат. Модари азиз, як аввал дуотона мегирем, баъд мошина, масалан, ҳамун дуотона, баъд узбекӣ болад, узбекӣ ҳам гап, очаҷон. Rahmet. Hamisha shunday xalqqa xizmat qilar. Ne der, musofir bolalarga ham Xudoydan endi sog'lik. Amin. Hamisha sog' salomat bo'lsin. Lotereyalarini yana o'ynayversin. Allohu akbar, katta rahmat. Akajon, салому алейкум. Номтон чи, акаҷон? Суҳроб. Ин мошина хитон зан, ки зад? Ай куҷо? Ай Москва. Мо баъд даҷадем ку. Омадем, бу мерем. Барои мошин омадӣ, бо гашта мерем. Э, беҳтарина шер накунем. Мардум бовар накард, нахестим, омадем. Барои бовар куне, шер наро. Бовар кардем. Мардум чӣ гуфт, ки шумо омадем, на бо гашта мерем? Як бор ҳаме гап занем, шер народа. Гуфтам, чихе ноақия камтар дар ҷои ноомадем, хуму бачашм, хуму мошина гирифтем, ина мошин дар 30 сомонӣ. Баъзе одамо вақт бовар намекунанд, ки ба 32 сомон, яъне ба 30 сомон мо мошин метиҳем. Яъне, бародари азиз, иҷа ҳама саҳми хуша мегзора, як одам, ду одам, мақсад ки ҳамин бур кардан мегирад, оштон шава. Иҷа мақсад ки буд 320-та приз, насиби касе шуд, оши ҷонтон шава, бародари азиз. Сесад 320-таш кардем, беҳтарин. Баъд, акаҷони ма, ира ба фикр шумо сумша гуфтем, на сумша ку, сума биёр, сумҷона биёр, сумҷона, коғазака ки зиндагиро дига мекунад. Баъд, бародаран, нигоҳ кунед, ҳамин акада ҳазор раҳмат, ки барои чӣ? Барое ки ҳамин одамое ки имина бовар намекунанд ё рафиқое ки дар гириш будан, бовар накарданша, ки имина ҳамин ака билет гирифта омад Тоҷикистон, пулам мегира, бо парида меравад Москва. Москва, Москва дар куҷо? Москва дар куҷош местадӣ? Центр да, Бобоназаров ҳамаша тамошон буд. Ина, акаҷоно, боварш накарден. Ина омад, пула мегира, бо мегира, мерава пула. Лайко равзане, зинда бошӣ. Раҳмат. Раҳмат, раҳмат. Бовар кун, хай мошина меқамешава охи. Яъне пулш барои чӣ мақсад пулша гирифтем? Барои меравам инҷа кияисон. Дидин, на? Ҳар кас пулша. Чӣ бугум? Баландтар бар. Бозӣ, бозии бомба бомба буда. Як билет қати. Пурсидем, чанда билет дошт? Не, а? Як дона билет дошт. Як дона билет ина. Тоҷикистон ай куҷо куҷош? Як бор гап занед бачакода. Тоҷикистон ай ноҳияи Файзобод, қишлоқи Устошамс. Устошамс, ина мардуми Файзобод. Ба пеш. Анаки Устошамс, ина дестена. Ягон хатогӣ не, ҳама гапи ҳамин берун дора бомба. Рӯзои нағз истифода баред. Салому алейкум, апаҷони ман. Ин мошина кӣ задагиай? Ай куҷо? Ҳамо апае ки ами якум мошина зад, рақами 7, яъне дар чишмош ашки шодӣ буд. Бовар ки, ҳамора ма дидум, ҳамо эфирда барои ма ки гап заиста будум, ма дидум, бовар ки, гап зада натонистум. Ай хирсандӣ ура ма хирсанд шидум. Просто ютуба каф хондем ба ҳамин мақсад ки дастгиритон. Хуб, хитон ай куҷо мешавед, апаҷон? Ай Заргар. Ай Заргар. Заргари куҷо? Не, Заргар худаш. Кушониён. Ҳамин Бохтар, хулоса? Бохтар, Кушониёнаш. Хатлонский. Хай, иншолло, ягон вақт мумкин як ягон ҷо бемошин мондем, яке рада дидем, мебарем. Хитон ай мекунед ба фикрам, а? Ина, диден? Ина ҳай кард? Панҷта. 3305 кати. Бозӣ ҳамаш роста, билет бигирем. Дар насибат ки боша мебурӣ, набоша ҳичи, ҳазорта биди намебурӣ. Салому алейкум, акаҷон. Муборактон шавад. Номтон чи, акаҷон? Ҳомид. Ҳомид. Ай куҷо мешин? Ай Колхозобод. Колхозобод. Колхозободи? Варашлободош. А, ми қирған хулоса. А? Колхозобод. А, Колхозобод, яъне дутар, дуртар. Хуб. О, муборак шавад. Хеле буд? Дига намешавад. Як бор бомба мешавад, баъд дуюм бора мекафад. Ютуб. Ҳазор раҳмати калон, бародар азиз, нигоҳ кунед. Чанд билет дошт, акаҷон? Панҷта билет. Шер наро, ҳамаи ҳамҷа? Акам. Акатон, а? Пером. Пером. Пером, а? Зинда бош, ҳазор раҳмат. Ина бозӣ роста, ина бридан гирифтем, ина мо. Ҳами чӣ гирифтем? Муборактон шавад бори, акаҷон. Ҳазор раҳмат. Бизанед классакора, бародар, нигоҳ кунед. Ай бозӣ билетш ҳаста, инам хеле чӣ хеле ки шумо мебинед. 32 сум кати соҳиби ай мошинчаҳо шидан. Шумо ҳам, бародар, ба ҳамин сум 200 рубл кати, яъне соҳиби мошинои бомбаи бомба шавед, ки билет ҳаста, харидорӣ кардан, видео ҳаста, тамошо кунед дар ин канал. Ҳами дар ҳамин ҷа ҳаста видео, ҳами охири видео дам ҳаста, бародар, баъд дар ҳамин ҷа чӣ мебурояд, яъне значок мебурояд, дар ҳамин ҷа ҳаста. Хуб, баъд Сбербанк Душанбе Ситимон ҳам ҳаст, бародар азиз, бигиред, зинда бошед. Акаҷони ман, салому алейкум. Номтон чи, акаҷон? Баландтар. Номтон чи? Ҷумабек. Ҷумабек. Ай куҷо мешин? Мо ай ноҳияи Турсунзода. Турсунзода. Мошина кӣ бур кардаги? Ҷиян. Ҷиянтон. Ай куҷо? Ай Москва. Ай Москва. Чандта билет доштем? Чорта билет доштан, а? Хуб, ҷиянтон номаш чи? Тимур. Тимур, а? Хуб, мошинчаро диден, чӣ хела мошин? Мошинча ҳам тамошо, дига зиёд нест. Яъне чанд билет буд? Чор. Чорта кати, бародар азиз, чорта кати соҳиби ин мошин шудан, яъне 1000 рубл ҳам не, 800 рубл мешавад чордонаш. Хай, бародаро, мо ҳам бовар намекунем, чанд бозӣ дар иштирок кардем, не ки бир накунем. Ин ами ҷиян гуфт, ами хешид, ина омадем, хайла чумому дидем, ина мегиремш, мерем, Худованд насиб карда бошад, ҳаматва Худованд насиб кунад, ҳаматва насиб кунад. Кадом канал бур кардем? Бомб. Зинда бошед, бомба, зинда бошед. Ноҳияи Ҷаббор Расулов. Ҷаббор Расулов. Хуҷанд. Хуҷанд. Мошин вай будай, бозии ҳаққонӣ будай, буридем, отам буридай. гидем. Шумо диам раҳмат, ҳамин хабар кард. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Сози тағоҷон, хубӣ? Номтон чи тағоҷон? Абдулло. Абдулло. Ин мошина ки зад шоҳҷоизаи бозӣ мара? Бачатон. Чанд та билет доштан? Панҷта. Панҷта билет кардӣ? Бародарои азиз, панҷта билет, яъне 1000 рубл соҳиби нами шоҳҷоиза задан. Хуб, нигоҳ кунед шернаро. Ҳами мошина мебаранд, насибаи бошад. Фақат туй мегардад ба фикрам. Фақат туй, зиндагӣ вообще дига хел мешавад. Акаҷон, ҳами бозида чӣ гуфтане шумо? Бародарое ки яъне бурд накардан, сами хушан гузоштан, шумо шоҳҷоизаи бозиро масалан писари шумо зад. Акаҷон, ӯзбекини ҳам гапир bo'ladi. Ҳами ай худо ноумед набошед, ҳами мешава, ҳаракат кунед, ҳаракат ай шумо, ай худо баракат мешава. Зинда бошед. Акаҷон, панҷ билет қадам мошини хеле. Як бор дига салом алейкум. Номтон чи ахтона? Қурбон. Қурбон, чӣ мешава шумо ида? Ҷиян. Ҷиян. Беҳтарин. Хурсандем. Раҳмат. Яъне агар тоҷикӣ надонед, ӯзбекӣ ҳам гап гап занем. Ӯзбекӣ ҳам gapiringlar. Rahmat sizlarga ham. O'yin chiqarganingizga, ota enalaringizga rahmat. Katta sizga ham rahmat. Nechta biletingiz bor edi? 5ta. 5ta. Qaysi nomer biletingiz chiqdi? Lekin qaysi ekan bilmayman, jo'natgan ekan. Jo'natgan, ha? Ha, hozir aytingiz-da. Zo'r bo'ladi, bomba bo'lib ketadi. Lekin qaysi ekanini men ham bilmayman, aytgani yo'q o'ynaydi. Men ham yodimdan chiqibdi-da. Shuncha mashina qarang, shuncha mashina. So'ramabman men ham. Hazor rahmat kalom. Бовар ку. Nasib, nasib. Xalqi ziq nasha, maylish. Не при чём, да? Ина шеринаро мақсад ҳамира иншолло ки ҳами ака овардак шоҳҷоиза задай. Ҳамира иншолло ки мекушем, хаки гунаҳгор нестай, лекин и ҳамин ҳаққиш мақсад ҳозир куштан будай. Як хайр мекунем ша. О, иншолло касе ки хӯрд дар ҳаққи шумо дуо мекунам. Ҳазор раҳмат калон. Беҳтарин. Ҳазор раҳмат калон. Ку ира ки мегира? Биё, муҳим. Ин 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 шогирд звездаи TikTok. Тағоҷон? О, гӯспанд хӯрданаш то бега, ҳа? Баъд бега уҷа баъд мехӯрем ша, ҳама кас, ҳа? Розиен, охир бихӯрем ша ё не? Насиб, насиб. Ё сартем. Ку аки ира иҷоза битен, ира бурорем. Майл, гап нест. Майлаш, розиен? Розиям. Гап нест. Ҳазор раҳмат калон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Камера здесь, биё. Вақте нидаро маҳкам мекунем, мақсад мекунем. Созая? Не. Биё ки абранд бо ҳам ҷош борем, чӣ хелай? Таваҷҷӯҳ мекунем. Ира ис мекунем. Назад. Ина. Меҷақем, тамом. О, ина ина тормоза ҷақидем. Ира ҷақем, тамом. Тағоҷон ёкунем. Дарочинам хеле мекашад, тамом, ҳа? О, хуб. Тағоҷон, иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё. Ин мошин. О, ӯзбекиам. Ин мошина ки шумо чӣ кор мекунен? Хуб, насиб кунед якум туйтон чанд сум заказ мерен? Скрет набоша. Якум мош. Намедонам. Якум мош, яъне ба радио кунед. И 2000 сомон, 3000 сомон, каме кам мумкин ҳамин қак баро 1000 сомон заказ шай. Якумша ба хотири бурд кадай 500 сомон да заказ ина. Худо одам да ҳамин қамията. Ҳамин келин шабурд, ҳамин як зарча ҳамин 500 таваллуд. Як борга мепурсем куҷо мерава, як борга пурсем бо охирда. Кадом қишлоқ, кадом участка пешқадам. Хуб, пешқадам, тамом, ҳамуҷа. Колхоз Имомали Раҳмон. Колхоз Имомали. Ина, баъд мардуми панҷ мегӯянд ки тарафи панҷ намерава. Ина шоҳ ҷоиза, бовар ки самолёт бо тарафи панҷ рафт. Ҳазор раҳмат калон, худо нигаҳбон. Кӯи Тамом. Модари азиз рафт ду химак дотен. Аке бурдум, ака. Илоҳи омин. Аввал Худо дейм, Расули Худо. Shu o'yinni boshlaganlarga Xudo hammasiga bersin, sog' salomat, o'yin kulgi bo'lsin. Xo'p, shu Rossiyadagi bolalarni ham Xudo qarasin. Doimoki Xudovand o'zi endi shu nigahbon bo'lsin. Omin. Шери наро, канали Бомбай. Овозои мошинро десена, просто ютубам мекафонем. Лайкҳоро бизанед, бозӣ билет 60 шери наро.